натиҷаи фаъолият бо истифода аз имконот ва шароити муҳайё гардида комёбии варзишгарон ба муваффақиятҳои соҳавист ки дар ниҳоят давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мегардад. муваффақияти навбатии Меҳруҷиддин Камолов шумораи нишон ва мақомҳои фахрии варзишгарони тоҷикиро боз ҳам пурра менамояд. муваффақияти ман муваффақияти миллати тоҷик аст. имрӯз хело шарафманд ҳастам ки аз ҷумҳурии берун дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок намуда сазорҳои ҷойҳои муайян гаштам ва аз ин имконият истифода бурда ба асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва аз он ҷумла ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори миннатдорӣ менамоям. Барои мо ҷавонон чунин шароитҳои хубро фароҳам овардааст. мо имрӯз метавонем ки берун аз ҷумҳурӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва дар сатҳи ҷаҳонӣ иштирок намуда боз ҳам парчамбардори давлати худамон шавем. инак варзишгари тоҷик дар чемпионати байналмилалии касбии мусобиқаи ҷаҳонии ҷиу-ҷитсуи бразилӣ ки 6 январи соли 2024 дар ҷумҳурии мардумии Чин баргузор гардид дар вазни 80 ва 82 килограмм бо ишғоли ҷойҳои фахрӣ боз медалҳои тилло ба даст овард. бояд гуфт ки қаблан низ ин варзишгар дар мусобиқаи кушоди ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсу сазовори медалҳои тилло гардида буд. мусобиқаҳои байналмилалӣ минтақавӣ ва дар умум зиёда аз 50 муҳорибаи тан ба тан дар давоми бештар аз 5 соли машғулияти варзишӣ Меҳруҷиддин Камолов бо ишғоли ҷойҳои фахрӣ сазовори беш аз 50 медали тилло ва дигар нишонҳо гардидааст. натиҷаи охирин мусобиқаи байналмилалӣ дар ҷумҳурии мардумии Чин ки бо номи мусобиқаи ҷаҳонии ҷиу-ҷитсуи бразилӣ 6 январи соли 2024 бо иштироки 800 варзишгар аз 15 давлат баргузор гардид. дар асоси нав ва услуби муҳориба ин варзишгар сазовори 7 медали дигари тилло шуд. машғулияти пайваста услуб ва ҳисси баланди миллӣ ҳуввияти ватандорӣ хоса хештаншиносӣ асоси муваффақият. варзишгари тоҷик бо дар назардошти малакаи баланд ва маҳорати хуби касбӣ аз рӯи навҳои кимоно ва грипнинг аз соли 2021-2023 қаҳрамони солонаи ҷумҳурии мардумии Чин гардида ҳамзамон аз ҷониби Федератсияи ҷиу-ҷитсу чун довари хориҷӣ интихоб шуд ва дар чандин мусобиқаҳо саҳм гузошт. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардида бунёду фаъолсозии маҷмӯаҳои варзишӣ бо шароити муосир роҳандозӣ шудааст ки бо тарбияи варзишгарон аз рӯи иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ минтақавӣ ва байналмилалӣ мақому парчами Тоҷикистон бо тантана муаррифӣ мегардад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор.